салом алейкум ҳамҷорон азиз. имрӯз 22 июни соли 2023 мебошад ва ман ба шумо ҳозир 4-5 намуд ангуре ки пухтанд ва ман худо хоҳад рӯзи иди қурбон болои миз мегузорам. якумаш ангури велес пурра напухтааст, то рӯзи ид мумкин пурра пазад. агар пурра напазад анавай хушаҳои болочаакаш анавайо мепазанд ва худо хоҳад ана ҳамаро мо кандаз болаш болои миз мегузоранд. мизи идона ана ин кишмиши велес, инаш хом аст лекин ҳаминаш бисёр нағз пухтагӣ қисми бологиаш. ба ҳар ҳол барои меҳмону чашиданаш мемонем. ҳозир меравем дигарашро ба навор мегирем. инаш ангури шоҳона мебошад, инро намемонем чунки ин ҳоли нағз напухтааст, сирх шуда истодааст, нағз напухтааст. ина бинед чӣ хушрӯй сирх шуда истодааст, чӣ хушҳои хушрӯй дорад. чумчуқ хурдааст аллакай. имрӯз мо супориш метиҳем ки босед ки инро маҳкам кунад. дигараш намеравем. ангури навъи талдун, инро мо болои миз мегузорем. ин аллакай пухтаги ин пешпазак. агар кадоме аз ин ангур дар минтақаи хурмотепа боғ кунад, бовар кунед ҳамин чуғот ангурашро 20 сомонӣ ба бозор мебарорад. мана ин ангури талдун бинед чӣ хел ба зеба. ина бинед сангбори сахт аллакай пухтае. ангури навъи преображение. оқ шоҳона мегӯям бо инро дар регар. ин ҳам пухтагӣ, ин ҳам пешпазак пухт. манамин ин мулоим, ин вай борин сахт не. ин ҳам болои мизи як хушаш меравад худо хоҳад. мана бинед ин талдуне ки ман шуморо нишон додам. сангборин сахт. ин бинед ваш преображение. ин қарс мекунад. мана хушаҳояш инҷо пур ва мана инҷаба бинед. ба ҳамин рӯз ангур мепазад, меҳам хеле намепазад. ангурои маҳаллаи худамон ҳамон чилигиаш ҳаст тамом. ин бошад шоҳона борин пухтааст. ҳозир мерем пёстриро нишон метиҳам. инаш ангури пёстри маззи ананас дорад. аллакай пухтагӣ. хушаҳояшро бинед майда лекин бисёр мебандад. ин дар даруни гармхона ҳам хел он қадар нағз нашуд. барои чӣ нағз нашуд? дар гармхона нағз мешавад, лекин ин гармхона барои ангур не. барои ангур гармхонаҳои махсус дар кор ки вақти гулкунияш шамол гузар шавад. ин гармхонаи лимон ку ҳамонда гардолудкунияш нағз нашуд. ба ҳар ҳол бинед чӣ хел. ман якташро тоза кунам, рангашро ба шумо нишон диҳам. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ин рангро бинед. ин маззаи ананасту мультифрут дорад. ширин шудааст. аз ҳама ангури ширин ба мазза ҳамин шудагӣ ҳозир. ана ҳамҷорони азиз, аз ҳамин ангурҳо дар хонаатон ангур кунед, дар ҳамин шабу рӯз мехӯред. худо хоҳад. ҳозир бо як нави дигар бурда нишон метиҳам. дар панои худо бошед. ҳозир ман дигар ҷоравам, бо дигар навор мегирам. ман ин ангур афсона кишмиш аз поём гирам.
نزدیک آورده. خدا خدا اینم پخت دیدید کشمش افسانه انا اینجا بسیار دارد اینجا بسیار دارد خدا خواهد اینا روز عید با یک دو خوشنش رو بالا میز میگذاریم انا هم درون عزیز این انگوری افسانه کشمش است مرحمت روز عید خونه ما چغزه بتون اگر گویتون که ادرسش کجا خونه ما ادرس نگاه نکنیتون هم تو بتون انا همدایاران عزیز این بود نوار از انگورهای پخته ایستاده در پناه خدا باشید